қисми чоруми повест. эшонқулбой пас аз он ки ҳамаи молу ашёи худро аз дарё гузаронид, ба дарунтари мамлакати ҳамсоя кӯчид. ӯ дар ин ҷо барои худ работ сохт ва шоқулро ҳам ба худ ҳамработ кард. бой пас аз ҷойгир шудан дар работи нав ба духтари яке аз эмигрантҳои сафед хонадор шуд. зани нави бой бо зани шоқул дар даруни работ бойбика шуда менишастанд. корҳои рӯзгорӣ, нигоҳубини ҳайвонот ва рамачаронӣ ҳамагӣ ба гардани Соро бор шуда буд ва ятими хурдсол дар ин корҳои вазнин ба модари худ ёрмандӣ мекард. бой як зиндагонии асрорнокеро сар кард. ӯ шоқул ва писари худ Истамро ҳамроҳи худ гирифта нимаҳои шаб савора аз работ баромада мерафтанд ва баъд аз чанд рӯз ғоиб шуда рафтан, боз нимаҳои шаб дар работ пайдо мешуданд. дар шабҳое ки бой дар работ бошад, одамони саллакабуди фашдароз ки нуги фашҳошон ба миёнашон мерасид, ба пеши ӯ меомаданд. ин одамон милтиқ, тапонча ва халтаҳои пуртирро оварда ба бой медоданд ва ӯ ба онҳо пулҳои тиллоӣ Николай ё ин ки рупияҳои афғонӣ медод. ҳар вақт ки дар работи бой ин гуна яроқҳо ҷамъ мешуданд, ӯ бо ҳамроҳии шоқул ва писараш тапонча ва халтаҳои пуртирро дар хурҷинҳо ҷой мекард. милтиқҳоро даста даста карда ба шолҳо мепечонд. ҳар сеашон се хурҷинро ба се асп бор карда савор мешуданд ва дастаҳои милтиқро ба пеши худ гирифта нимишабӣ аз работ баромада мерафтанд ва баъд аз чанд рӯз баргашта меомаданд. аммо дар вақти омаданашон хурҷинҳояшон холӣ буд ва дар пешашон ягонта ҳам милтиқ намешуд. ятим ки ин аҳволро медид, сирри ин корро нафаҳмида ҳайрон мемонд. боре ӯ сабаби дар работ милтиқ, тапонча ва тир ғундоштан ва боз бароварда бурда нест карда омаданро аз модараш пурсид. соро дар ҷавоб гуфт: ман гумон мекунам, ки яроқҷалобӣ дар ин мулк кори фоиданоки хушдаромад бошад ва бой ба савдогарии яроқ даромада бошад. дар ин миён воқеае рӯй дод, ки ятим сирри ғоиб шуда рафтанҳои бойро ҳам яроқ ғун карда гирифта бурданҳои ӯро низ ошкор фаҳмид. рӯзе ятим баъд аз шом бо модараш гӯсфандонро аз чаро оварданд. соро ба ҳавлии даруни работ даромад ва ятим ҳайвонҳоро ба гӯсфандхона дароварда ҷой кард. баъд аз он ӯ хошокҳои пеши оғилро ҳамвор карда барои худ ҷойхоб тайёр кард ва ба болои хошок баромада чорзону зада нишаст. баъд аз соате писари бой Истам як коса обро бо як бурда нони қоқи мағор кардагӣ оварда ба ятим барои хӯроки шабонааш дод. ятим баъд аз тар карда хӯрдани ин нон дар об барои хобидан ёзид. аммо хоби ятим намебурд. ҳаво гарм ва дим буд. пашаҳои дарозпочаи шохдори хартумноки молхона ба ӯ ҳуҷум меоварданд. нешҳои сӯзандмонанди худро ба гӯшу гардану сару рӯ ва дасту пою оринҷу зонуи ӯ фурӯ мефиристоданд. ҷоҳои пашагазидаи бадани ятим, чунон ки дар ҷои сӯхта намакоб рехта бошанд, сӯзиш карда хориш мекард. ҳар вақт ки ятим он ҷоҳоро мехорид, сӯзиш ва хориш боз ҳам зиёдтар ва сахттар мешуд. шаб аз нима гузашта бошад ҳам барои ятим хобидан муяссар нашуд. дар ин миён дарвозаи работро
касе тақтақ зад. бо шунидани садои тақтақ шоқул аз дарун баромада дарвозаро кушод. аз дарвоза ду савор даромада аз аспҳояшон фаромаданд. шоқул аспони онҳоро ягон ягон аз дасташон гирифта ба мехҳое ки дар девори работ задагӣ буд қантар кард ва худашро то пеши суффае ки дар наздикии оғил сохта шуда буд бурда худ барои овардани чароғу палос ва хабар додан ба бой ба дарун рафт. баъд аз дақиқае бой ба дасти худ чароғеро гирифта аз дарун баромад. шоқул шолчаеро оварда ба рӯи суффа паҳн кард. бой чароғро дар миёнаҷои палос гузошта бо меҳмонон вохӯрӣ ва пурсупос кард ва ҳамаашон дар атрофи чароғ давра шуда нишастанд. ятим дар зери рӯшноии чароғ навомадагонро аз назар гузаронид. пӯшок ва афту андоми ин одамҳо ба одамони маҳаллӣ, ба он салакабудони фашдароз ки шабона меомаданд монандӣ надошт. инҳо ба одамони он тарафи дарё ки ятим афту андоми онҳоро ҳанӯз аз ёдаш набароварда буд монандӣ доштанд. сухан сар шуд. тарзи гапзаниҳои инҳо ҳам ба тарзи гапзании одамони он тарафи дарё монандӣ дошт ки ятим дар миёнаи онҳо рӯида ва калон шуда буд. инҳо дар миёнаи гапҳошон бештарин ҳисор, регар, куктош, қабудиён, деҳнав ва тирмизбарин район ва қишлоқҳои он тарафи дарёро ном мебурданд. дар ин миён номҳои одамонеро ҳам ки ятим аз ин пеш нашунида буд гирифта гап заданд. дар миёнаи ин гуна номҳо бисёртар иброҳимбек, фузайл махсум, эшони султон, анвар пошо, ҷаборхӯҷаин, давлатмандбӣ ва куршермат бар ин номҳоро гирифта гап мезаданд. дар миёнаи гуфтугузорҳо калимаи босмачӣ ва қурбошӣ ҳам бисёр гуфта мешуд. ятим аз забони онҳо калимаи болшевикро ҳам бисёр шунид. ӯ ин калимаро як-ду бор аз забони модараш ҳам шунида буд. модараш ба ӯ таърифи болшевикро дар ҳикояи рӯзи гурези худ аз забони Рӯзимурод нақл карда буд. аммо имшаб ӯ аз забони ин меҳмонон дар ҳаққи болшевикон гапҳои бад мешунид. аз ҳамаи ин гуфтугузорҳо ятим ҳамин қадарро фаҳмида гирифт ки дар он тарафи дарё болшевикон ҳукумати коргару деҳқонро барпо кардаанд. он ҳукумат ба атрофи худ пойбараҳнагон, камбағалон, ятимҳо, чӯпонҳо, деҳқонони чоряккор ва хизматгоронеро ки дар вақти амир дар бойҳо дар зери азобу уқубат кор мекарданд ғум кардааст. ба онҳо замин, об ва кор ёфта додааст. бойҳо, эшонҳо, муллоҳо ва амалдорони амирро аз ҳукмфармоӣ кардан ба сари бечорагон дур кардааст. бойҳо, судхӯрҳо, эшонҳо, амалдорони амир ва муллоҳо ба муқобили болшевикон ва ҳукумати коргару деҳқон босмачӣ ном дастаҳои аскарӣ сохта баровардаанд. номҳое ки дар боло гирифта шуд номҳои саркардагони ҳамин босмачиён будааст. мақсади босмачиён барҳам додани ҳукумати коргару деҳқон, дубора ғулом карда додани камбағалон ба боён ва аз сари нав ба тахт шинонда подшоҳ кардани амир будааст. вақте ки навбати гап ба Эшонқулбой расид, ӯ ба тариқи таълимот гуфт: босмачиён худро босмачӣ наноманд, зеро маънии ин сухан дузди роҳзан гуфтан аст.
мардум аз дузду роҳзан нафрат мекунанд. беҳтарини номҳо он аст, ки Анварпошо ба босмачиён додааст. ӯ босмачиёнро лашкари ислом номида, худро амири лашкари ислом меномад. бой дар хусуси плани кори босмачиён гуфт: босмачиён бояд дар роҳи афтонидани ҳукумати коргару деҳқон танҳо болшевиконро ва онҳоеро, ки ба кори ҳукумат даромадаанд ва ба болшевикон ва ба ҳукумати коргару деҳқон ёрӣ медиҳанд, ёфта мекушем гуфта нагарданд, балки дар ҳар камбағал ва ҳар ятим ва чӯпонро, ки дар дасташон афтар, беибо ва мулоҳиза куштан гиранд. чунки такягоҳи болшевикон ва ҳукумати коргару деҳқон камбағалон ва ятиму чӯпонанд, ки бештарини мардуманд. агар коргарҳо ва камбағалҳо намебуданд, болшевик ҳам ба майдон намеомад, ҳукумати коргару деҳқон ҳам. яке аз меҳмонон ба гап даромада гуфт: то ҳол дар роҳи куштани камбағалон бо зану бачагонашон пои мо ҳеҷ налангидааст ва дар вақти куштани онҳо дасти мо наларзидааст. мо бисёр вақт либоси аскарони сурхро пӯшида рафта, деҳаҳоро месӯзонем ва камбағалонро мекушем. бо ин кор мо ду шикорро бо як тир мезанем. аз як тараф камбағалонро нест мекунем ва аз тарафи дигар дар миёнаи мардум нисбат ба болшевикон ва аскарони сурх нафрат пайдо мекунонем. меҳмонон баъд аз хӯрдани таоме, ки шоқул аз дарун бароварда буд, ба рафтан тайёр шуданд. шоқул аз дарун чанд дона милтиқ ва тапонча ва чанд халта тир баровард. тапонча ва тирҳоро дар хурҷини меҳмонон ҷой кард ва милтиқҳоро ба шолчаҳо печонда, бо ресмон баста ба онҳо супурд. дар вақти рафтан яке аз меҳмонон ба бой нигоҳ карда гуфт: вазифаи бойҳое, ки аз замину об ва аз хонаву ҷой ва мулку асбобашон ҷудо шуда дар мамлакатҳои ғарибӣ афтодаанд, ба босмачиҳо ёрӣ додан аст. бояд онҳо ҳамаи чизҳои дар даст доштаашонро, то либоси танашон ҳам бошад, фурӯхта ва ба пули он яроқ ва аслиҳа харида ба босмачиҳон диҳанд. дар он вақт мо зафар меёбем ва бойҳо ба обу замин, ба молу ашё ва ба ятиму чӯпони худашон соҳиб мешаванд ва ҳар хароҷатеро, ки имрӯз кардаанд, яке бар 10, яке бар 100 ва ҳатто яке бар 1000 карда гардонда мегиранд. мо дар ин роҳ, гуфт бой, на танҳо молу ашёи худро дариғ намедорем, ҳатто агар лозим шавад, ҷони худро ҳам фидо мекунем. дар ҳамин вақт овози қарсаз зада паридани тапонча шунида шуд ва бой «Вой мурдам» гӯён ба замин ғалтид. меҳмонон ва шоқул хандиданд. маълум шуд, ки яке аз меҳмонон бо тиру дору пур ё холӣ будани тапончаи худро озмуда диданӣ шуда дар ҳаво паронда будааст ва дар ҳақиқат тапонча пур будааст, ки яке аз тирҳои ӯ баромадааст. он меҳмон аз хурҷин тиреро гирифта, ҷои холишудагии тапончаи худро пур кард ва онҳо аспҳояшонро савор шуда аз работ баромаданд. бой бошад ҳамчунон беҳуш дар рӯи ҳавлӣ хобида буд. ятим, ки қаймоқи ин суҳбатро чида гирифта буд, дар дили худ гуфт: кадом вақте ки ман ба ватани худ равам, кори аввалини ман дастгир карда ба дасти ҳукумату коргару деҳқон супурдани бойҳо бошад, ки онҳо босмачиёнро яроқдор карда, камбағал ва ятимонро мекушонданд. аз миён 2 сол гузашт. шумораи гӯсфандони Эшонқулбой, ки сарчашмаи асосии даромади ӯ буд, хеле кам шуд. бештарин гӯсфандони вай
ба иморати работ, ба хонадоршавӣ ва хусусан ба яроқдор кардани босмачиён сарф карда мешуд. бой дид ки гӯсфандони боқимондаашро танҳо худи Соро чаронда метавонад, як бурдан нони қоқи ҳаррӯза ба ятим медодагиашро харҷи барзиёд донист ва як пагоҳӣ пеш аз баромадани офтоб ятимро аз работаш бароварда пеш кард. куҷое ки меравӣ, рав. барои хӯрдани ту нони барзиёд надорам, гуфт. Соро ҳамаи кӯҳна колаҳои ятимро бароварда ба вай пӯшонид. якта нонро дар як латтаи кӯҳна печонда дар бағали ӯ андохт ва ӯро ба оғӯши худ кашида ба гирья даромад. баъд аз тар кардани рӯю мӯй, ӯ бо оби чашми сӯзноки худ ва пок кардани чашми ӯ аз гирья ба вай гуфт: дар ин мамлакат бисёр овора шуда нагард. бо кадом роҳе ки тавонӣ, зудтар аз дарё гузашта ба ватани худ рав. дар он ҷо сағирхонаро кофта ёб. дар он ҷо туро парвариш карда хононда мебароранд. хафа нашав. агар аҷал амон диҳад, ман ҳам аз дунболи ту расида меравам. ятим пойбараҳна ва пиёда ба роҳ даромад. то аз назар ғоиб шудани работ дар ҳар як қадам як бор рӯи худро гардонда нигоҳ мекард ва ҳамин ки модари меҳрубонашро, ки дар пеши работ рост истода буд, медид. боз гирьяаш меомад ва чашмони худро пок карда, бо дили нохоҳам боз як қадам пеш мепартофт. ин ҷудоӣ барои ятим бисёр душвор буд. ӯ аз ягона касаш, ки ба вай меҳрубонӣ мекард ва нози ӯро мебардошт ва дар душвориҳо ба вай тасаллӣ ва дилдорӣ медод, ҷудо мешуд. ӯ чанд бор қасд кард, ки аз роҳи худ гардад ва ба модари меҳрубонаш наздик шавад, аммо дар ҳол фикр карда номумкин будани ин корро мефаҳмид. модом ки хуҷаин дар работи худ роҳ намедиҳад, пас дар куҷо хоҳад хобид? ва модом ки хуҷаин аз вай як бурда нони қоқро ҳам дареғ медорад, пас чиро хӯрда зиндагӣ хоҳад кард? ҳоли модари сарсахти бадбахт аз ҳоли ятим ҳам ҷонсӯзтар буд. ӯ ба чашми худ медид, ки писари ба ҷон баробараш аз ӯ ба сурати абадӣ дур шуда истодааст, аммо имкон надошт, ки ӯро дар пеши худ нигоҳ дорад. ва ӯ ба чашми худ медид, ки гӯё ҷонаш аз баданаш баромада рафта истодааст, аммо қудрати он надошт, ки ӯро дар бадани худ нигоҳ дорад. соро хост, ки ҳамроҳи писараш худаш ҳам аз работи бой баромада равад, лекин ӯ ба ин кор ҷасорат карда натавонист, зеро ӯ медонист, ки агар рафтанӣ шавад, бой на танҳо ӯро намегузорад, балки мурдавор мезанад ҳам. бинобар ин ӯ ба амал овардани ин фикри худро, чунон ки ба писараш ваъда дода буд, то ёфта шудани фурсати муносиб пас партофт. соро чашми худро аз ятим намеканд. ҳар қадар ки ятим аз вай дуртар мерафт, пеши чашми ӯ ториктар мешуд. охир рафта рафта ятим аз чашми ӯ ғоиб шуд ва ба назари Соро ӯ офтобе буд, ки дар уфуқи дур фурӯ рафт ва дунё ҳам ба назари ӯ чунон торик шуд, ки гӯё офтоб фурӯ рафта ва торикӣ оламро фаро гирифта бошад. мочахар, чаро дар ин ҷо мулла бар ин рост истода ва рӯз пешин шуда ҳанӯз гӯсфандонро ба чаро намебарорӣ? Соро ба ин садо ҳушёр шуда, чашм кушода дид, ки бой ӯро дашно медиҳад ва офтоб ҳам қадди найза баланд шуда нури худро ба олам паҳн кардааст. Соро аз даҳшат ва ваҳшати бой тарсида гӯсфандонро ба чаро бурд, лекин ҳамаи фикру хаёлаш ба писараш банд буд. ӯ ҳамеша дар пайи он буд, ки фурсате ёфта аз хонаи бой гурезад. бой аз ин фикри Соро бӯй бурд, бинобар ин ӯ писарашро, ки акнун калон шуда буд,
ба болои Соро дидбон гузошт ва ӯро то зарур нашавад аз хона дур намекард ва ҳамроҳи худ ба ҷое намебурд. Истам барои ба амал овардани ин супориши бой ҳамеша дар атрофи Соро тортанак бар ин тор танида мегашт.